сабаби асосии воридоти ками борҳои хоҷагии халқ ва моли ниёзи аввал паҳншавии касалии сироятии COVID-19 ва ба муддати зиёда аз 3 моҳ баста гардидани сарҳад байни ҷумҳурии халқии чин ва ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. эҳтимолияти паҳншавии касалии сироятии коронавирус ҳар ду тарафро водор намуд ки моҳи феврали соли равон муваққатан дидбонгоҳи гумрукии Кулмаро баста намоянд. моҳи март бошад тарафҳо ба мувофиқа омаданд ки бо риояи меъёрҳои санитарӣ фаъолияти он гузаргоҳро ба роҳ монанд. бо кушода шудани дидбонгоҳ аз оғози моҳи март то ин ҷониб ба маблағи 214 миллиону 226,000 доллари амрикоӣ борҳои гуногун ба ҳудуди Тоҷикистон ворид гардиданд. Кортавре ташкил гардид ки ба воситаи кранҳои борбардор аз болои автомобилҳои аз ҷумҳурии мардуми Чин ворид гардида ба автомобилҳои боркаши Тоҷикистон интиқол дода мешаванд. Имсол тамоми халқи тоҷик баҳри таҷриби 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон сайю кӯшиш намуда онро бо як шубҳаҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифтанд. мо кормандони гумруки ноҳияи Мурғоб низ ба мушкилоти имсола ки COVID-19 як вируси шадиде ки ҷаҳонро фаро гирифта буда ба соҳаи иқтисодиёту иҷтимоиёти давлат монеа шуда буд. мо нигоҳ накарда дар ин ағба ки аз сатҳи баҳри баландии 4365 ҷойгир буда кору фаъолият менамоем ва ба ватани худ содиқона хизмат мекунем. гумрукчиён дар ҳамдастӣ бо кормандони соҳаи тиб дар гузаргоҳи Кулма гурӯҳи безараргардониро аз ҳисоби мутахассисони пойгоҳи эпидемиологӣ ташкил намуда аз назаргузаронӣ молҳои воридгардидаро ба роҳ монданд. кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди дастгоҳи иҷрои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон низ фаъолияташро ба мақсади пешгирии воридшавии касалии сироятӣ аз тариқи борҳои воридгардида пурзур намудааст. аз диди сардори гумруки минтақаи Мурғоби раёсати гумруки вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Эраш Садошоев онҳо ба ҳусули нави хизматрасонии гумрукӣ одат карданд ва кӯшиш менамоянд ки фаъолияташонро боз ҳам беҳтар намоянд то молҳои зарурии хоҷагии халқ бемайлон вориди ҷумҳурии Тоҷикистон гарданд. барои фаъолияти пурсамари дидбонгоҳи гумрукии Кулма аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи шароитҳои корӣ ва маишӣ муҳайё буда 10 нафар хизматчиёни хадамоти гумрук дар 3 баст фаъолияташро дар дидбонгоҳи гумрукии Кулма давом дода воридоти борҳои хоҷагии халқро зери назорат доранд.